малоика махлуқи поке ҳастанд, ки ҳамеша дар замин ва дар осмон, дар ин дунё ва дар охират ҳамеша фармонбардорӣ аз Худованд мекунанд. Ва бовар кардан ба мавҷуд будани онҳо яке аз гӯшаҳои имондории мо мусалмонҳост. Малоикаҳо вазифаҳои мухталифе доранд, аз ҷумла тасбеҳ ва ибодати Худованд, инчунин навиштани номаи аъмол, ҳифозат аз инсонҳо ва ҳатто гирифтани ҷонҳо. Агарчи фариштаҳоро инсонҳо ба чашм дида наметавонанд, аммо баъзеҳо иддао доранд, ки фариштаҳоро дар камераҳояшон сабт кардаанд. Ин сабтҳое, ки ҳозир ман дар ин видео ба шумо нишон медиҳам, то чӣ андоза ҳақиқат доранд, таҳлили онро ба дӯши шумо вогузор мекунем. Фикрҳоятонро ба мисли ҳамешагӣ дар комментария нависед. ин ролик бо ёрии 1xbet сохта шуд. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен, 5000 рубле бонустон метан. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. Баъдан дар шотон пул партоен. Баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. Силкаш дар описания. навареро, ки ҳозир шумо мебинед, дар шаҳри Ерусалими Израил ба навор гирифта шудааст. Аз дидгоҳи мазҳабӣ яке аз шаҳрҳои муқаддастарини ислом ба ҳисоб меравад. сабти ин навор ба марде муяссар шудааст, ки дар баландии кӯҳро дар ними шаб наворгирӣ доштааст, ки ногаҳон дар баландии як кӯҳе як рӯшании тезе дида шуд. ин равшанӣ тавре ҷило медод, ки гӯё ки бол дошта бошад. пас аз якчанд сония дурахшидан, ин равшании болдор якборагӣ ба осмон рафт. шахсоне, ки шоҳиди ин ҳодиса буданд, ба боварии комил мегӯянд, ки ин як фариштае буд, ки дар болои як бино фурӯ омада буд. хуб, оё шумо ба ин гуфтаҳои онҳо бовар доред? Фикрҳоятонро дар комментария нависед.